السلام علیکم کنی مردم و علیکم سلام خوش آمدیتون همه کسا سلام به همه گلناز رجبова سکرت ریکلام خاصیت احمد خوش آمدید سلام علیکم
ина силка партофтум хусият, партофтум марҳамат, кани эфира як падилица кунем. Чӣ меша? Салом, духтарои атомисӯзин. Ва алайкум салом. Хуш омадед-ту. Марҳамат, имрӯза эфири моро дуюмбораша сар мекунем, иншааллоҳ. Шукр соз. Силка партомтан хосоз ядамес партофтум. Надиди силка болотарагда? Бо партом. имрӯз хосият ки хостак дуромадан. Номаси Шаҳло хост дуромадан, натонист дуромада. Чунаме. Салом алейкум, апаҷонсӯзи хубин. Ва алейкум салом. Ишқ ё пул? Кадомишава вивир мекара бошанд? Ишқа вивир мекунанд ё пула? Мана марҳамат, силка. Касоне мехоҳад дар эфир гап задан, сухан кардан, марҳамат кунеду. Боло буред, напай хосия овозтон ёд кардем. Секреҷон наметавонӣ биромада? Каня биро. Не, ина ман медурам. Боло қатъияфе Гулҷон. имрӯз секрет мавҷуда мега ки Гулҷон гӯш каро, мега овози ту баланд, мега овози ту баланд, мега ки овози ман паст. Мега айби микробай боша. Ман гуфтам ҳо айби наушникотай. Гуфтам овози ман на самом деле хе баланд несту секрет. Фаррухшо Саидова, салом алейкум. Созин хубин ҳамакаса. Шумо да барори эфир, мада барори кор. Ва алейкум салом. Алҳамдулиллаҳ, шукр соз. Раҳмат, раҳмат ба шумо барор. Фаррухшо дар ин соҳаи чӣ фирма қати мо ҳамкорӣ карданӣ несте? Намеша ки марҳамат кунед дар командаи мо. Инҷа кор ҳам барои мардҳо, ҳам барои занҳо. Агар имконият боша, як сообщество мемондетон, поделиться. Як ним соатина боудалид кунедон. Кам-кам канала зинда кунем.
ташаккури зиёд. салом барои ҳамаи шишкасалу зоб ягон дору ҳастме? охир дар ин фирма дору нест. биё дар бафка. Ин ёридиҳанда барои шушо ҳаста. таҷрибаама нашудесай. Намеша қабул карда. барои шуш ҳамин вақте ки вақти коронавирус ку ҳамин коронавирусам аз шуш мегирифт. ана ҳамон вақтам бисёри мардуми Корея ҳамин хемохима истифода бурдагиянд. ҳамин хемохим асосан бисёртар фоидаи зур дорад. Барои зоб ҳамин спирулин аҷоиб хуб аст. Шумо метавонед ки ҳам шушу ҳам зоб якҷоя доштагӣ бошад, ҳам хемохим, спирулин, омега 3. Агар ки он каста ҳамин витамини Б иҷозат бошад, ҳамин пешниҳод кунед. Апай Гулҷон пеш чӣ қадр зур буд. Сер одам, бале, ҳоли иншоалло бо ҳам сер одам меша, ҳамаш бо пештара бор меша. Ассалому алайкум апай Хосият. Рӯзи Хосият чӣ хеле ки диромада натонид сода. Ҳозир ман силкаи группаро ба партом омед даром. меҳрубон. ассалому алайкум апайҷон. созед? Ва алайкум салом. Алҳамдулиллаҳ, шукр соз. Шумо созед? Хубен? Саломатон хуб? бо силка партонта як бори дига. Намеша силка рӯш чӣ нишон доиста? Ина бин. Намеша туғри. Намеша хос. салом алайкум созен апаҷон. барори кортонат худо меҳрубон ҳама мардуми мусофири моро нигаҳбон боша. илоҳи омин. илоҳи омин. ва алайкум салом. салому алайкум апаҷони ба дилназдик ба чашмдор. Ва алайкум салом. хуш омадед ҳама каса. ҳозир як бор дига аз ҳаракат силка партомта канӣ. Ин силка қати даро чӣ хосият? ҳамин рӯз ки тонист дуромада мавҷуда шуд дуромада. ина бо силка партофтум. хуш омадед ҳама каса. чун намеша? нашудесай хосият добавить кара. ҳамин рӯи экран чӣ мебиёд? маҳкам намеша. барои ревматизм чӣ буд? асосан ку барои устуғон дард мекардагӣ инҷада ҳамин бай турматсин хубай. калсиои хуб дорад сайти Корея. ҳамин ревматизма бисёр вақт айхон вобастагӣ дорад. шумо ҳамин хемохим қати ҳамина як санҷида бинеда. албатта безеб хосият. Як кор ку. Ягон сайти дига дошта бошӣ, ягон сайти дига қати дироӣ. Мумкин ин да ограничение аста нигинка. Ва алайкум салом. хуш омадед.
Абубакр. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Асосан мин барои ҳамин хеле касалое ки ман ҳамин тарбуд, ревматизм, ҳамин касалое ки оиди устухон, мо ҳамин бисёртар ҳамин монеъ ҳамин бисёртаргӣ дар ҳамин сайти телеграм ҳамонҷода бисёртар турматсина пешниҳод мекунанд, омега 3 пешниҳод мекунанд, баъд спирулина пешниҳод мекунанд. Спирулинам хуб аст, агар ки вай боша нашуда. Хемохим хубиш чия ки лимфои хунро тоза мекунад ва бисёри касалро тоза карда меравад. Бисёр касалода проблемаода фоидааш зур мерасад. Барои язви желудок псилиум аз сайти Корея гиред. Псилиум хуб аст. Шумо аввал аин гирифта истифода баред. Ако хемохим медонед чи хемохим чи аст? Хемохим анамин тамоми касала мебурорад. ҳамин касалое ки таги пӯста тайёр шуда дар оянда вай шуморо ғам медоҳад, ҳамон касалҳои ёфта мебурорад. Чӣ касал чӣ хеле ки шумо дар ҳамин вуҷудтон касал доред, бисёри касал дар дарун мепаза ба яке рӯ мезана. Уже мезана уже рӯда ки ба мегӯянд ки не уже дер шуда ё ки чӣ хеле барвақт буда нафаҳмидем хел. Ҳамин хемохим ҳамон касалҳои пинҳоние зада мебурорад. Лимфои хунро тоза карда ҳамин хел мегӯям ки тамоми ҳамин касалое ки шумо айвай хабар надоштед ҳамин хел зада мебурорад. Баробар бисёри одамо хемохима хӯрданда осложнение дода қин мегузаронанд. Апаҷони қандум тамом шуд. Апаҷони қандум ҳазор раҳмат. Номи ман Гулчеҳра. Манам мехоҳам бо шумо ҳамкор шавам. Марҳамат, дар рӯи экран мана номерои баш рисаи ино ҳамин духтарои ман метавонед дар ҳаминон ягонташ нависед. Оиди кор ҳама тарафа шумода мефаҳмонанд иншааллоҳ. ҳамино духтарако ҳамиқати манан ҳаминҷа номерои мана WhatsApp метавонед ҳаминҷа нависед. Барои ҳамкорӣ ҳама тарафа корро мефаҳмонем дар бораи созин апа саломатӣ ҳама ревматизм кадомша бигирем? Барои ревматизм хемохим якум коре мекунед, ягон чӣ накунедтон ҳамин боша ки якум ҳамин хемохим хӯрда аввал организми худтонро тоза кунед. То хемохим хӯрда организм тоза мекунед, баъд аз сайти Корея турматсин касб кунед омадан гира кубриё. Ассалому алейкум. Ва алейкум салом. Хуш омадед. Часпида будай. Бо ман мегӯям тамом шуда. Апаҷон як мард 40 сол боз бефарзанд. 40 сол боз бефарзанд. Як рӯз лечениша гирифт хемохим омега 3 ва женшин. қатъи лечени дуввумиша чӣ тавсия метем? Бай дуюмшам тавсияш хеле аку як курсу ду курс не ҳамин хемохима хӯрдан гирам. ҳамин дигарош тамом шава ҳамин хемохима хӯрдан гирам. Иншоаллоҳ аввал охир худованд. Ҳамин хемохим. Рекомендую барои суханои хубтон апай Гулҷавод. Раҳмат барои суханои хубтон. Зинда бошед. Сладкая жизнь. Хуш омадӣ. Ки ва алейкум салом. Кани метавонӣ дуромада? Як силка партом эфир буромада гап зада метавонӣ? Иҷода мешавад ду касаю, се касаю, чор каса гап зада. Хосията биё гӯштодам, моли хосият натонистеса омада. Айша Мухаммадовна. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуш омадед. Апаҷон, дар танаи бачаи ман як намуд доғи коричневӣ пайдо шуда. Чӣ фоида дошта бошад? Ва ҷони ширин амин аку аввал ай назорати духтур гузаред. Медонед чӣ? Аввали аввал медонед чӣ кор кунед? Шумо ай назорати духтур гузаредтон. Духтур шуморо назначение мекунад. Ай гуфтаи духтур ягон майда набуроедтон. Духтур шуморо назначение мекунад, баъд дар назначении духтур шумо метавонед бо қатиш қуш иное гиред. Пешравиё. Раҳмат. Салому алейкум апаҷон. Сӯзен салом ба аҳли эфир. Саломат бошед. Хушҳол бошед апаҷон. Зинда бошед. ҳамин доғи коричневӣ рафта фаҳмидан дар кор ин чи аст? Шумо хеле парвоӣ накунед. Хеле
ҳамин Ирина як одам буд. Добавить карисам нашудиса чиба? Кани як бор дига. Салом алейкум, сӯз ба ҳама алиҳо хушҳол бошед. раҳмат апаҷон барои ширин забониятон. Номи ман Омина. Ман ҳатман қисми шумоҳо кор медиҳам иншааллоҳ. Марҳамат. биёедтон компанияи Атомида бисёр кор осон, бисёр кори хуб бовар кунед. ҳақиқатан ман дар чанд фирмаҳо кор кардагам, ин бо беҳтаринай. зинда бошед. Зинда бошед меҳрубон. Зинда бошед. раҳмати худованд. зинда бошед апаҷони ман. Мошалло беҳтарин, ҳама вақт сарбаланд бошед. дӯстатон медорам, аз ҳама ҷо овози шумо ҷиён ҳастам. зинда бошед. вой ассалому алайкум. хуш омаде, хуш омаде. Какие люди. хуб ҳасте? Саломатон хуб тиш? ҳасти ҳамҷа шостури брата? муборака. ассалому алайкум. Ман будум эфиртон даромадум апа. Нашуд? Даромада? беҳтарин ширкат ба пеш. апай Гулҷон дар бораи Атомӣ маълумот медоде. Иншааллоҳ метем. Добро пожаловать. добро пожаловать. Ина мо омадем. одамои кӯҳна дар ҷои нав. чӣ хел шумо? сози хуби моро қабул мекунед дар ютуб? Намекунед? алҳамдулиллаҳ, шукронаи худованд. шукри худо. шумо хуб ҳастед? саломатон хуб? не яки связ ҳаста. связ хубу? кани як бори дигам кӯшиш кунедон. компания Атомӣ ин корейский компания. корейский компания дар инҷа чӣ хелай? Инҷа да исриф нест. Инҷа ҷабр нест. ин компания инҷа маҳсулотҳои беҳтарин дора. маҳсулотҳои ҳалол дора. дар инҷа регистратсия бепул. дар 6 моҳ як бор харид мекунӣ. танҳо ду одам оварда регистратсия мекунӣ. аку чӣ хел гуфт 2 одам қитиб кор пеш намера. 2 одаме мебиёре ки 2 одами ту бо одам биёра, ҳамин хел кор пешравӣ дора. Инҷа да чӣ хел гум каталог нав намеша. баллон намесӯза. иҷода чӣ хел гум бисёри ҷода касе пеш омад вай пештар мера нест. Инҷа ҳамин рӯз ки омадӣ чапқонӣ кардӣ метавонӣ ту пеш гузашта равӣ. инҷа ҳарчи айхтон вобастагӣ дорад. бисёр маҳсулотҳои хуб дорад, бисёри касалиҳо да. амин якта ҳама маҳсулоти беҳтаринаш хемохима ки барои бисёртар асос лимфои хунро тоза мекунад. вақте ки лимфои хунро тоза кардак, дар инҷа барои касалиҳои қанд аҷоиб фоидаи хуб дорад. қанда мефурорад. давленӣ, одамое ки давлени дорад, давлен мефурорад. иммунитети одамро баланд мекунад. кир барои резиши кир, барои сафедшавии пӯст, барои псориаз, мастопатия, касалиҳои рак, астма, бронхитический астма. ҳамин бисёри касалда фоидаи зиёд аҷоибот дорад. бисёр ҳози отзиф дар бораи хемохим. ҳамин хубиш ҳам аст ки бисёри занҳое ки фарзанддор шуда наметавонанд, мардҳое ки фарзанддор шуда
шуда наметонистанд дар ҳавоё фоида кашанд. Дар мардҳо барои фоиз зиёд кардан, барои занҳое ки проблема доштанд, чӣ хел буд ки ҳомиладор шуда наметонистанд. Ва ёда бози аҷоиб, озифи зиёд омадааст ки амин шукронаи Худо ҳар рӯз як кас даличка вай меиста ки ман 14 сол буд фарзандон набудум, шукронаи Худо ҳомиладор шудум, ё фалон мард ҳамин хеле проблемаош ҳал шуд, ё ки манам касали писарияз, одамо чандсоло азоб мекашанд, хеле бартараф шиста, сафедшавии пӯст, касалиҳои астма, барои касалиҳои раки ҳамин як модар муроҷиат кард, гуфт ки фарзандша 14 бор химия карда будин, ай балниса ҷавоб додин. Баъди химохим хӯрдан дар хӯрок дуромада, вале иншоалло ки бо ҳамин ба по хеста гуфта хеле озифҳои зур ба зур ҳаста. Айсар Силка ҳозир. О, ки хосият три брата дидӣ? Три брата дар ҳамин ютуб фақат мебинем. Намро паросияз набуд. Ман як касалӣ дорам, фоида мекарда боша? Албатта иншоалло. Аввал Худованд худаш мегӯм ки ҳамааш дар дасти Худованда, якчи не якчи сабаб мешавад. ҳақтанда три брата, ҳақтанда озифҳои хуба, ҳақтанда бовар кунида, ман дар чанд ширкатҳо кор кардам, ин маҳсулотҳош беҳтарин айда, кирои таъриф кардану кирои гуфтан ҳаст. Баъд маҳсулотҳош ҳалолу ҳаром ҳамихели фарқкунанда ҳаст ки медонӣ чӣ гирӣ нагирида, охил ихел чашмут пӯшидагӣ намедонӣ чӣ истифода бурдаси не. Бисёр рӯз маҳсулотҳош химикат нестай, гиёҳӣ ай, барои ҳамин бисёр фоидааш бисёри бад аст. Як вақтҳое дар WhatsApp будед шумо, ман шуморо дигар гум кардам, рафт дига ҳамихел. Кани хосият як бор дига санҷиш кун. Сладкая жизнь, як кӯшиш намекунӣ силка қати ядроӣ? Намедонам чӯ часпидисай. Ман дар созайку, ман нафаҳмидисам часпиданаш ай тарафҳои шумо часписодай? Дар инҷа бо спирулин ҳастай, дар инҷа омега 3 хуб ҳастай, детский женшен, мультивитамин, детский омега, ҳамин хел бовар кунед бисёр аҷоибота. Ин аст силка партофтисам ку манам ин силкаи эфира марҳама касоне мехоҳанд не шу рафтесай. Худо медонад ҳамин куҷои да сладкая жизнь ҳаста ки связ безева часписеда хиёл мекунад ки эфир часпода, мода намечаспа. Мана диди? Кани як сёстри брата як сообществоне кани як ёру дӯстора файрод кунӣ, чанд қабул дар эфир дар ютубо набудем. Як сарҷам шавем иншоалло.
برای همه آدم کم ممکن این اوزی کنی نه تجمع چی کو نه نشد تجمع کو ای دیگه تلفن یگم بچه تا یگم تلفن دیگه کسترو چی نشد چرا در اومد نشد کو سلام علیکم خصیه این آواز دو طرفه شده باشه من آواز خصیت نمیفهمم خصیت آواز من نمیفهمیده باشه شما آواز خصیت فهمیده سی یکم خیلی فیرو میشد کنی یک جواب تی چی آوازی کی هست آواز هر دو ما هست آواز خصیت نیست خصیت یک بار دیگه کنی چه میشه چه آوازی تو نیست اگر نه یکم آوازی مستای آوازی بلبل انا آوازی آوازی بلبل بلبل نیست اکم اگرم ایخی گرم که سپاست همسایه جلب نزنم آوازی مرا به حد مردم دوست میداره اعصابی نخد ما وقت آخر دوستای عزیز به حد مرا مردم دوست داشت سر دوست داری نمیدونن چند قد دیگه جنگ کنن قدیم هیچ گم نه یکو خری چی میگن پشت پاچاه گپ چی گفتی اما کو نپرسیش سازه نپگل جان شکرانه خدا و شکر زنده بودن این در بچه گوز زیسی میگی میکروفون در دستتی ماشاءالله مرا آواز من میخیره آواز خدا داد دارم هم خیلی مرا خدا فرده که من داد زدم ای خانه آده ها برایم بران کستوماشونه گرفته با بچه ای دسته آواز ما آده ها ای خانه رفته استیم کدام روزه ای دسته آوازای و یا میگرزم من خانه های خانه بیام که آوازان برا و داد دوای نم پرویه همه گو برای این فکر کردن چه جای الهیده میکنه آواز بیچاری دو تا کودک من در پیشم خفتم میگم آواز نبرون خب خب میشه خیلی نکن کنه چند میلیون کار کرده ده اتمی اکمو ما میلیون کار کلو نکنیم را ما که میگیریم همه پلوی رو حساب کرشیشتی ای که پلوی انا مرا میگم بسیار دوست خودت میدارن انا مردم 200 انا 300 انا میلیون انا اورا کنی خاصیت خیلی کمتر درباره شرکت اتمی معلوماتی کمتر کنی فهمون فکر و عقیده خودگو کنی آدما در پایان بودگی ها سوالای خودتون کنی دی مرحمت من بریلیانت وی مستری اتمی در افیر ما انشالله در آینده در آینده با دلنش ما دیگه نوستانیکوی هم بای میکنیم دعوت میکنیم در همه افیرو همه خیلی گپو گو میزه با ای آوازی محمد افتر آوازی مهمان چاد که ای مهمان ای بی هیچ گپ زده است ای تاجیکستان ای پاک جان فقط کراچی دوستان عزیز در همین شرکت اتمی ما میگیم در 6 ماه یک بار میخری من نمیدونم چی به آدمای دیگه شرکت ایتنی ما پیریجوت میکنن میگن نه در 6 ماه یک بار دروغه خش ما میدونیم من درباره کدام شرکت گام میزنم امی последнее время голосовой постоянно روی میکنم اون که امی شرکت اتمی دروغ توده سوده на самом деле شرکت اتمی یکمین شرکتی است که
беҳад маркетинг планш осон айда барои занакода 6 моҳ як борак расход ҳамиш мада мефорада а так дига продуксияштам хай гап нест хай чизош камта қиматая пайгалҷон қимати беҳима як шоткамон як 1500 нестай як галасавой рӯй кардиям гуфтия Саида Раҷаб гуфта як шотка 1500 ам Саидаҷон хато кард ягон шоткамон 1500 нестай ба номи худо шотка 1500 надорем так шуд духтаро кор кунем кори беҳтарина ина ман кор кардастам як галах пул ҷамъ кардагиём ҳулома мегирам оли баъд видео мекунам дар рӯстон тунук мекунам не ки ҳамин ҳозир фикр дорам ки видео накунам барое ки бисёр одамо мегӯянд ки ҳамин видео мекунӣ чашм мераса ҳамин гап дар чӣ гуфтани пайгалҷон бача мардако миллионеранд вай мардак кия пайгалҷон сёстри три брата мега мардакорам кор мекунам ҳамин мардакайку чумчуқча дар бари кастумш задагӣ авего я тастай ку хаге я кия ай тоҷикистон ая мардаку неки ай сайти Россия регистратсия штаги намедонум анако ростига медонед ҳама видео ҳастай компания атомиета як соат гап мекунад ава ай тоҷикистон дар сайти российски ман иша намедонистам миллионер шудесен ҳами Антон ва як колони ҳами чизи чӣ меган филиали российскида колонуш ҳами Антон асайку мардакай ва чӣ қадар олибод чӣ қадар одам метонад апай гулҷон нависен апаҷоно саволи ман ба шумо барои чӣ мо тоҷикора мегем ки паспортона раво кунед ҳар хел гапмон мегӯянд ба ҳамин нафаро чӣ ҷавоб будем ба ҳамин нафаро шумо анамо сурата роӣ кунем мара мегӯм ки паспорт мегӯянд паспорт ягон чикор накунем ягон паспорти мо чикор мекунем сурати ҳамун сайтамо роӣ мекунем ки ина дар сайт омадагие ки ту паспорта ҳамхел роӣ кунӣ бихоҳи кор кардан ина паспорт нахоҳӣ дигар роҳ надорем мо ба дигар роҳ намешава регистратсия карда шумо чӣ хел кор кунед шумо апай гулҷаҳонро менависед мегӯед ассалому алейкум апай гулҷаҳон я хочу с вами работать в корейской компании ана апай гулҷаҳон мегира шарапас регистратсиятон мекуна мегира як шотка 1500 мехаре ҳама мода як командаем ки сестри брата ҳама барои мухтеса ман одам ҷамъ карда метонам вложитам агар кор сар ки инфо метиамада эҳе информатор нами занакай охи ҳами дар дунё паша пар бизана нами занак мефаҳма ҳама информатсияро меёра метиятон дар инҷа қин нестай кор кардан анами барои чӣ атомӣ конкурент шудестай баъзе ширкатода барое ки нигоҳ кунед ширкат дар тоҷикистон ҳоли ҳуй нашуда инқадар одамо мехоҳанд дар инҷа кор кардан баъд бе олиф дарҷа кор кардастиям лиш бы ҳамин кормона пеш барем маҳсулоти нағза савдо кунем одам ҷамъ кунӣ қин нестай ҳамин ҳар як одам ду одам меёрад дар ҷои худаш мерава лестница қатӣ яке мебинӣ ки 8000 одам уже регистратсия шуда тагид бовар кунед гап дахостан иншолло ки мешавад мегӯм ку инҷа да хеле ки дига компанияҳо бори маҷбур мекунанд чи не инҷа да худут мехарӣ медони ҳамин маҳсулот қиматай қиматай ҳақиқатан қимати беҳимат лекин мехарӣ вале туро як кас маҷбур намекунад ки ту хар ҳамина ту худут набарот орзу мекунӣ пулта дар пул ҷамъ мекунӣ эконом мекунӣ хай мо бисёртарги эсиф мо зиёдтарай до ливос то маърака то хе мо саломатида камтар эътибор метиҳем ман намедонам сёстри три брата ай ман уже нишон наметиҳад ки чанд одамай апай гулҷаҳон дид ай ман хай ҳамин як барбарш ҳамаш одамои ман демблам дар инҷа сёстри три брата ман пагон насиб оликои атомира снимат мекунам ва чӣ хел зур ман насиб боша ягон моҳаки дига пас снимат мекунам барое ки бояд барои як кори нағз расход кунам гуфтам оли бе инҷо як нияти нек шудагайда охи апа хусият бигӯянд ки ба паспорти шуморо ҳеҷ кор намекунам мегӯянд ки яке кредит бигирем
کردیت در این زمانه هیچ که به آدم کردیت نمیده. او پاسپورت با صاحب قطعی باید با شما پاسپورتی او را نمیگیره، صورت چه میگیره. شما نمیره که پاسپورت بروره، شما بگه که آخ پاسپورتی ترا من نمیرم از سر با اون فالشیوی برو با با یک گپ دیگه کسرکوپیا نمیتیم پاسپورت. یک گپ دیگه خاصیت همه آدمی که باور نمیکنه آدمی که باور نمیکنه که قطعا در آینده کار کردنم قینده. همه آدمی که باور نکنه همه اول جینگاز کرد گفت که ای پاسپورت شما کردیت میگیره با تو او گوارید کنی با تو رجیستر کنی که با در آینده با هوای غم میتیته با باوری نمیکنه با آینده دا با دیگه پرابلم آوردن میگیره وش نمیگه خوبش اولش که فهمانده تونتون با خوبی به همه طرف در دویر تونتون در آمده چه گم شما در همه آدم باور کنه بسیارش باور کنه چه یک خیلی میزنی باور کردن نمیتونی برایش ما یک خیلی کنی که شما در باور کنه باور که نکردن که خوبش رجیستر نکنید. باید گражданство РФ داشته باشی؟ نه من ندارم کو. ولی من ای تاجیکستان زونا پس یادتون نبرای خصوصیت تمام او انولی رو بچدگه احمد بک راست میگین اپای خصوصیت اولیکا تا ویدیو که نشون تین مادا موتیواسیا شود چشم کنی با اون چشم کنی شما میخوایی که پروست اولیکای مرا چشم کنی افضل ما چه دارم با خدا دیدم. شما در تاجیکستان ایستاده کار کرده سیز میگه هوا ای تاجیکستان کار کرده اینجا در که مردم سوستر براتا مردم تاجیکستان اینا گلوبالیو اینا چه گم بسیاری در خود نیستن لیک استرکتور ساختن اینا چه گم تیاری برای در خود تیاری دیدستین در تاجیکستان حالی که شده شدگی نیست. اپای گل جا اپای خوسته ما چخیل آدم رو با کار دعوت کنیم چخیل فهمونش ما چخیل دعوت کردید مثال چیره سایت ها بسیار چخیل میتوانیم آدم رو دعوت کنیم کمتر معلوماتیه چخیل فراد میکنیش ما اپای گل جا کنه کنیم مادم اینترس نه اکو من کور اکو من همین چشم میپشم گاب ده که میدونم یه وقت نگاه میکنم یه خیانده گام نزم من رجیستراسیون شدم اکو گپ زدن من اکو شما خدا خوب بهتر میدونی خاصیت اگه خیلی گپ میفهمون اویدی کار دروغ نمیگم شونه فریب نمیکنم شونه راست میگم خیلی بر اکو من همه را نمیتونم که گم که بیا همه آدمی که من در دعوت میبیام با چیزی من همش من نمیتونم ممکن نتونی فهموده من بسیارش نمیتونم رجیستر کنم ممکن باور نمیکنم گپ در سر اون که وقتی که من یکم بار خواستم من کمپانی اتمی کار اومدن در خاصیت من چند بار دعوت کرد اپی گل جان بیا راستیگه من در دو فرم کار کردم گفتم قیمه شدم گفتم با خرید با آدم فایرات کردن با همه پرابلم گفتم نه دیگه نمیکنم کار خیلی کوفتم در بورش معلومات گرفتم خب یک روز پیش خاصیت اومدم نویساندم مایل خیر گیر رجیستر کنم خاصیت نمیدونم کی روی کرد طرف من یک زنک روی کرد وای راستی قطعی وای گپ زدم وای من در کار نمیکره با یک ازو خیلی نتونیست او گوارید کاره من نتونیست نفورید من نکردم گفتم نمیکنم رجیستر بور رفتم یک ماه پس دیگه با اومدم گفتم خاصیت یا آدمی ساز کنی یا تکی من خوشتر فهمانه با این دفعه دیگر آدم دا خودش نکرد دیگه آدمی دیگه وای کرد من گفتم رجیستر کردم گپ در سر چی اینه من چون یکم آدم دا رجیستر نشدم برای چی وای نتونیست من فهمانده خوش رو همین سبب گپ در خدا مایه ما نمیتونیم هم آدم رجیستر کنیم ای آدم باری آدم نیست باری خود مایه значит ما неправильно وایده فهموندیم الحمدلله خدا راست گفته از روز پس اتمی رجیستر شدم یگان چی وای مگزین نمیخرم البته را ای مگزین میخری یک طرفه ایده میخری دو طرفه هم محصولات استفاده میبری هم بعدش پول میگیری و گفتن من چی بگم مردم پولاتونو گرفتن نتونسته میگم چه نتونستیم همه پولاشونو گرفته سیا نگاه کنه من چه فیرات میکنم ما را می نویسن سلام علیکم ما میخوایم در این شرکت کار کنیم ما در فهمونین چه خیلی کاره تیپیچ نیشه من نخوندرم نه با ما همین ریسک هم میگم
ассалому алейкум. Ин ширкати карриест ки дар ҷа дар 6 моҳ як бор харид мекунӣ. Ина ҳозир агар моҳи феврал боша, ҳозир регистратсия шудӣ, то моҳи августа кая хосӣ якум харида мекунӣ дар 200 сомонӣ. хубии ширкат чие ки ту бесплатно ҳозир регистратсия мешавӣ. Ягон сумма ту намегиранд. Кай хоси харид мекунӣ. Ҳама бояд ду одамӣ биёрад. Ду одам то овардӣ, ду одам одамот мебиёра, ҳамин занҷирак пур мешавад ва ойлики калонда меброяд. Бабо савол метиянак любопытнё. Бама ду одам овардам чанд сум ойлик мегирам? Анамҷада чӣ мегӯяд шумо Апайгулҷон? мегум агар ду одами ту бо ду одам биёра, бо ду одами дигаш бо ду одам биёра, дар структура шумо ай лични кабинети худтон харид карда дар ход намедоред, шумо ай структуратон ойлик мегиред. шумо ду одаме мебиёред мекунам. ҳама гапам мегӯ чи ба гуфтем чи хеле апай хосия якум ойлик та ҳаҷ рӯӣ кун намеша. Мара ҳаҷ рӯӣ кун мега. Суханка бугу худа. Я бегу. Суханка фақат. Апай Гулҷон хуш омадед духтара. Ҳаматон хуш омадед. Хай марам ай ҳамун Саидаи хумсухта мебурам дар ҳами атомӣ медурорум га. аллоҳи меҳрубон ҳамаи муваффақ куна иншоаллоҳ, ноумед накуна. Хай мо бо муваффақ шудем. Чӣ тавр ба муваффақият расидетон ба мо ҳам камтар маълумотиед. нақл кунед Апайгулҷон, хеле муваффақ шудем. ман оли муваффақ шудагӣ нестам, тура мегум муваффақ шудам. Ман муваффақ шудагиам чени тунеда охи. Ман ака чӣ бигум муваффақият да ҳами ростша гуфтан дар кор. ина духтаро вақте ки шумо мегӯед апай хусият ина мо ойликора нишон наметиҳем, ино хеле шуморо мефоратонад ки ойлики дуруғакӣ нишон диҳанд. дар куҷо дар як моҳу ду моҳ миллион кор мекунанд. ин фантастика. ӯ одамое ки дар дигар ширкатҳо кор мекунанд 1.5 сол мезананд ба ҳамун як коғази миллиона нишоншон метиҳанд. баъд барои чӣ ман гапа мегӯям? Барои ки ман ҳамаша дидагим. духтарои дигар ширката дидагим чанд кор кардагиян 1.5 солӣ ба омада документ карда дар Тоҷикистон ва ойликошона гирифтагиян пачкаи дастмара баъд тини карда видео кардагиян 1.5 сол кор кардагиян. ана ака нигоҳ кунед. бисёриёш я даже исбот кардагим ки мошини нави ман мега нишон метиҳанд. исбот кардагим 6 моҳ пеш видеошона гуфтагим ин ҳами мошин, ин ҳами капот, ин ҳами параи мошин, ин ҳами ҳамун мошинай. просто пеш гапи ӯ ширкатҳо набуд. мошини шавҳари ман буданда ҳозир мошини ман шидагиай. иё ҳамаш мисол як дурӯға, як худнамоие ки ҳастае ки одамои мо бисёр ҳамин чизда бовар мекунанд духтаро. анака нигоҳ кунед. ман як хоҳар дорум дар ширкати Фабрик кор мекунам. любой ширкатда кор мекунам. ҳамин реклама форш аст, сейфи шуша мекушад, пулро тинук мекунад, ойлики ман ай атомӣ. бо реклама форша бо ҳуй мекунад, тинук мекунад, мегӯяд ойлики ман ай корал. бо мемонад ойлики ман ай Фаберлик. любой чиро ҳам пулро мемонад, сурат мегирад. ана мо ҳамхелӣ кардагӣ нестем. ягон бор барое ки мо хеле грандиозни гуфти одамо пул гирифтагӣ нестем. мо ҳамин чизе ҳаст ҳамонро қадам ба қадам нишон додагием шуна. ҳар як қадамша ина ин стадияда, ина ихе чекомона нишон додестем ки ина ҳозир мо ина қадар мисол кор кардестем. агар ки моро фора рекламаҳои дуруғакӣ мо метавонем ина ман мошинма броя мошини ман ширкати атомӣ, ина чорхонагаи навай ширкати атомӣ. бале апай хосиатҷон моро фабрикчиҳо таъна мекунанд ки шумо видеоҳои догистониро мегиред, мегардед, видео пул снимат кунишон надоред. ягон тоҷик пул ай ҳамин компания снимат накардай. инши чӣ мегӣ? ана барои чӣ? барои ки чишми мо гишна нестае ки мо шуморо пул нишон диҳем. шумо кудаке мо шуморо пул нишон диҳем. ин кор дар мо ягон кас нест мошини манро реклама кунад. нигоҳ кунед, ин кор намезеба дар мо, барои ки ин финта дигар ширкатҳо кардагиянд. мо шуморо давлатҳоро нишон метиҳем ки ина мо тамошо айшоти атомӣ рафтастем. мо шуморо як тӯи сӯя нишон метиҳем, як хайра нишон метиҳем. мо шуморо пул нишон наметиҳем. шумо нодидае ки мо шуморо пул нишон диҳем. ё ки пул дар кор боша, саҳар ман мерам 10 пачка дастмар дар замин тинук мекунам, шуморо нишон метиҳам. ина биге агар шумо нодида боше майли мо шуморо пул нишон диҳем. гузашт ӯ давраҳои пантӣ,
пул нишонтии пачка пачка мардум нодида нест пул да картае одамо بگو. البته که در اینجا باز سوال آمده که من وقتی گفتن کار میکنم اول گلوسوی اپی گلجان بعد اپی خصوصیت روان کردن من راضی شدم یگان سوال ندادد من بهترین سپاسور دارم بهترین میشه که هر خیل من هر راهی آدم جلب کردم و علیکم سلام مادری سمیه خوش آمدی همه کسا بله روز اپی خصوصیت همه کسا خوش آمدیتون اینجا باید یک سوال دیگه не гап дар сари он ки ҳозир баъзе занако баъзе директоро мегӯянд ки мо конкурент надорем не ки сутками кори ширкати атомиро обсуждат мекунанд ки атомида ки пул мегирад ки пул намегирад шодка чанд сумай дар атомӣ ҳеҷ вақт дар тоҷикистон ҳӯй намешавад ман ҳайрон мешавам ки директорои ҳамиш дигар ширкатҳо сари як пиёла чой қати ҳамо пакхингилай кияй ҳами карес қати саҳари завтрак мекунанд ки карес ва ёда ҳама планошо мега ҳайрон мешавам просто мешинанд обсуждат кардан мо бошем то время обсуждати ино кор карестем мо парвон надорем мо медонем ки як сол пас бозори тоҷикистонда беҳтарин маҳсулот серхаридортарин ами атомӣ мешавад албатта иншаллоҳ ҳақиқатан да маҳсулоти хуб ҳақиқатан да беҳтарин чизо дорад ки гап дар сари он ки мо мардума на ҷабр мекунем на исроф дора бо гап дар бисёртариш ки одамо табобат ёфтесин одамо фоида дидесин як зубнои пасташ ҳамин қадар ҳастай ба худаш мегум ку чи ба ҳамачира мондиян шодкара қапидиян ки қимате ман намедонам даже шодка 1500 мо надорем лекин агар шодка 1500 мо дошта бошем значит зур ки шодка 1500 ай мо мехаранд лекин мо шодка 1500 надорем мо ҳама чиза сифати олиша дорем духтаро беҳад сифаташ хубай харидораш ҳаст шумо нигоҳ кунед ки дар тоҷикистон кушодашавӣ мисол официально кушодашавӣ нест не ки ин қадар одам регистратсияш дестай кор кардеста анаку представить кунед ки ҳозир открытия шава тамом اینجا دا میگه که پول نشان نتی خیلی همون شوتی پولی که در کمپانی اتمی در کابینت میگذارد همون مثال نشان تی برای آدمایی که میخواهم با چشم خودشان بینن اکو این اینجا دا مو خیلی این دفعه انشالله ما الان پول نشان تی کش مو باور نمیکنه دخترو اگر ҳозир ман бигӯям ки дар як моҳ ман бигӯям ки ман $3000 кор мекунам шумо бовар намекунед Апай Гулҷон бовар мекунад барое ки медонад структурара медонад ман нишонаш метавам ки ин числа дигарон мегӯянд ё дурӯғ мегӯянд хеле пул кор карда намешавад нигоҳ кунед дигар ширкатҳоро ойликоша ҳозир ман 3 ширкатда кор мекунам инҷа чанд кас биёед мо дигар ширкатҳоам кор кунем қатима Coral Club Greenway анами атомиш ай ҳама кам расходай ойликаш как надо мегзара онамо сёстри братама да нависем ман роитон мекунам бинед дигарош расход доранд дигарош ҳар моҳ расход доранд ҳамқай ки мо мисол метонем ёрдам карда одамое ки дар командаи мо кор мекунанд харид мекунанд мо чизошонро мефурӯшем дар магазинмон ай ҳамин ҳисоб пеш мерем гулчеҳра тохирона апаҷони гулҷон номерои худтон дар корманда анамин 1272 рӯи экран да нависони ҳамин кас номерои мана дар шумо метиҳанд шумо гӯе ки номерои апаи гулҷона те метиҳандтона мо мехоҳем пулои шуморо бинем шогирдои шумоем апаи хосият апаи гулҷон ман снимат кунам 100 намо чихели визи ҳамин хел видео мекунам мега нависаки номерои ма реклама ҳозир намекунам духтаро барое ки атомида ма мисол як гала одам дорум корум нағз рафтестай ҳозир ман у ду ширкати дигара фақат реклама мекунам ки командаҳом бақувват шаванд хеле реклама ҳозир нагирифтеси ҳамин барои гурда чӣ тавсия метиҳӣ аку вай гурда чӣ хел касал будануш
бисёртар маҳсулотҳои атомӣ ҳамаш мачигониай. Бисёри вақт ҳастае ки гурдада вай мумкин нестае да ҳамин мачигони бисёр кор кардану бо чӣ гӯм вай истифода бурдан. Бисёри гурдаҳо кор карданро наметавонанд тез-тез. Баъд мо бояд ки ҳамин маҳсулоти атомӣ ҳамин чӣ биёдабаф ки хӯрем бояд дар як рӯз 2 литр камошта 2 литр об хӯрем. Баъд 2 литр об мехӯрӣ бо ғайр аз ин бо вай худаш мачигони ҳамин рӯзарӯз пешоб мекунӣ. Ана ҳамин агар ки гурда ки нақс кор кунад вай тез-тез гузарондан мегирад, ҳамин дар шумо хубай. Агар гурда ки нақс кор ки накард вай об дар шумо дар тана мешинад вараъ мекунӣ. Барои ҳамин гурда қатъи камтар ҳамҷо эҳтиёт шудан дар кор ки дар духтур муроҷиат карда пурсидан дар кор ки оё мумкин ҳаста ягон чи биёдабаф ки мачигони истифода бурдан. Агар иҷозат бошад баъд он вақта хай ягон маҳсулот мана ин хемохима метавонем гуфта, спирулина метавонем гуфта ки спирулин 18 намур витамин дора, қариб 60 намур белок дора ки иншоалло ки барои гурда, барои ҳама чиз фоидаи хуб дора. Апай хосият номеротон дар кораи реклама хариданем барои реклама бо мега кори реклама не апай гулҷа. модари Сумайя атоми фабрик ва пеш модари Сумайя шумо оли мо атоми да чанд бор харид карде. ҳозир духтарон яхело меган ки эй таиҷа кор кардӣ да уҷа кор карда намешава. ҳами гуфтаги онлайн бизнес сарҳад надора. ин ситатаи маҳай озу ма китобнависиро сар кардам ситата навистестам. гӯш кунед любой ҷода метавонед ки кор кунед любой ҷода. Так что ҳам фаберликда ҳам атомида любой ҷода ина бо форатон гринвей пешма биёе форатона корал клуб пешма биёе. шир рафте ки номеротон чирес астен. Апай Гулҷавон шумо повишение рафте ки номеротон чирес ассистент монде. Не просто инои номерошон ирӯзашда мондум номерои ман 964 582 04 64 марҳамат метавонед нависед як просто ку номерои ҳаминам одамои ман бо ино хубтар мефаҳмонанд гуфта барои ҳамин ана ку нигоҳ кунед ана мубассир дар як моҳ 151,000 кор карда. Ана ман модари Сумайяро медонам ки харид кардаги нестае. Модари Сумайя мисол теҷе аминка ино шиносои ман да ман ёро критика кунам хафа намешавад. ин одамода ҳама ҷо интересная регистратсия шудан лекин хуши кор кардан надоранд. дӯстои азиз иноха медонӣ иноха ҳило ино медонӣ ана иҷода нависондаe ки барои фоизи мард баланд кардан чӣ тавсия метем? Хай мо дар иҷода тавсия спирулин, хемохим, женшин тавсия метем. Ба наздики як дӯсти мо ман чанд бор шуд уже ҳамин гапа мегум. Ҳақтан озифи чимон ки хешуш як моҳ як пачка хемохим да 43 будай рафта дуюм бора проверка карданда 87 шуда будай. ҳамихе тез ҳамихе баланд шудагӣ ин аку организми ҳама одам вобастагӣ дора. Аи хеле да меша ки ҳам хемохим спирулин женшин тавсияти омега 3 ам метавонед ки як хемохим хуша танҳо истифода бара. охи мардуми содаҳанд чия намефаҳманд ягон касе ки фоида кор мекунад дар ягон кас бефоида кор мекунад дар ягон ҷо не ҳеҷ ки бефоида дар ҳеҷ ҷо кор намекунад. Ман ҳамин моҳи феврал 1 то 20 ман 150,000 рубле кор кардам. Мошалло насиб куната. ина нигоҳ кунед пешда кадом ширкат шумо шикаст хӯрдаге бинависед кадом ширкат шумотон маъқул нест корш. бале сами бедный человек метавонад кор карда дар ширкати атоми беҳтарин маҳсулот дорад. Бале иҷода охи ҳалқата намефурӯшӣ иҷода банкҳо қарз намекунӣ иҷода маҷбур намешӣ ту барои ки иҷода хариди бефоида нест исроф нест иҷа. ман снимат кунам 100 намуд видео мекунам дар тамоми телевизионҳо метиём пус ҷаҳон бинафе. биё акохай салом апай барои шрам чӣ тавсия метаҳед? Барои шрам дар ваалайкум салом нестай дар ҳозир ҳамин барои шрами чӣ гуфта як крем ҳастай барои ҳамихе шрам лекин ман ва яки худам истифода набурдам фоидаша ҳоли дидагӣ нестум хеле озифи пурраи 100% надорам барои ҳеҷ чӣ гуфта наметавонам.
من دو بار انا سمت همین کردم. فلوسی ما چیه ما دروغ نمیگیم که اوی انا این کرم برای که شما رو سوپر کراساویڅه میکند دخترو این کرم رو بخره سحر شما میخزه سوپر کراساویڅه میشه. انا خیلی رکلام نداریم و برای چی؟ برای که نمیتونیم دروغ گفته پگه شما уже سوپر کراساویڅه نمیشه. وقتی میگم کرم برای دو من میگم گوش کن چی دوغه مادرزاد باشه نمیروه میگم توی تو میگو دلی مرا خنک میکنی اوما ترا راست میگو دوغ مادرزاد تو فقط اپرات قدیم میروه. ولی این اصلاح که جیز حقیقتا ده هر هفته اینمی هر هفته چی میکنه پولش سیمت میکنه اصلاح که جیز ایتا شهلو خصوصیت ایمی ویدو اوه نه شهلو сладкая شهلو жизнь нагане брат буда او برات نده باشه на Москва пораи лахти ҷигар буд қатъи музанак. اصلا من اتمیده کار کردم 3 ماه شد ماشاءالله من نصیب پگوس саломат бошӣ. من میپرتم ширкати фабилӣ ماذا маъқул нест ки ҳамун директораш чӣ бак директораш при чом зест чуа и хеле намедонам охи нигоҳ кунед сёстри брата и хеле крем фақат ширкатҳои конкурентҳои мо доранд ки саҳар мехезӣ ёш шудагӣ мо хеле надорем. мо чизе ҳаст ҳамонро мегам е инсон мега ҳамин крем ба гарантия дора ман мегӯм гӯш ки ягон чӣ гарантия надора туро як рӯз мекунӣ 10 рӯз намекунӣ куҷо гарантия. о дора и хеле да сёстри брата дора и хеле крем и хеле ҳаст. духтаро лайк дастгир иҷо ширкат хакби хосият супер блоги номери 1 тоҷикистон ба пеш апай хосият гринвей маҳсулоташ нағз гринвей маҳсулоташ нағз чӣ нағз боша маҳсулотш нағз нағзиш дар чӣ корш чӣ хелай бисотаргӣ инҷо хубиш чия хуби девонасы апайгалҷон девонасы медонам девонаси аку гап дар сари он ки маҳсулотуш хубай мо метавонем ҳамон маҳсулоти хубам рафта аз садбарг аз дуюм этажаш гирем аз якум этаж ҳамин садбарг медонем любой не ки шумо бояд нараве садбарг қати ма регистрация шаве ма маҳсулота то дари хонаи шумо меорам. не гап дар сари он нест ман гуфтанем ки метавонем ҳамҷа гирем не ки мо яктарафа мегирем гап дар сари он ки мо дар инҷа ҳам маҳсулота мехарем ҳам барои ӯ маҳсулоти харидагӣ мо бал ҷамъ бо дувайнои пул мегирем гап дар сари анин гуфтам ман аиҷода чи ау дигар ширкатҳо шуморо ҳар моҳ заставид мекунанд ки харид кунед дар ин ширкат шуморо намегӯянд ки ҳар моҳ харид кун агар шумо якум моҳ ҳам ки 200 сомон харид кардед 6 моҳи охиронда шумо ҳар 6 моҳ пас маҷбур нестед ки шумо 200 сомонӣ харид кунед ку як бор 200 сом харид мекунед барои ки инҷа харҷиш камай силка фартоями брат ва будроя ҳамин ҷош дастшинона одамора овози ҳамира ёд кардам чанқаш нафаҳмидам. ина партофтум силка марҳамат крем ҳастам акам крема дар назар дом детский канал модари сумая поделиться кунед эфири апайгалҷона касе канал дора поделиться кунед ай сипас ҳар рӯз эфир мешава битва информатсионная сар шуда шумо бояд маълумотҳои пурра дар бораи кори атомӣ бигиред бидонед ки кай кадом собития мешавад дар атомӣ. албаттара бо дар инҷа хеле занҳо аз атомӣ пулҳои калон мегиранд атомӣ беҳтарин компания дар ҷаҳон бо маҳсулотҳои беҳтаринаш чунон дӯст медорам ки ногуфтани пулҳояш асобина апай шаҳло наҷбидинай не апай шаҳло наҷбидин дига не ин дига шаҳло ин дига шаҳло
ха хосият плота снимат кунӣ чӣ кор мекунӣ? як гала кор мекунам, як гала нақша дорам. Мубассир вақте мо качи шумо дар Фабрик кор мекардем, вақте атомӣ омадем қариб суд монкунӣ хутам омади 151,000 диди дига Фабрик ба ёдат намерасад. Анамида ки аз дигар ширкат шумо меоед тамом. Шумо медонед аз чӣ? Мисол аз собуни сиёҳ ба аз собуни сиёҳи дар туғора чӣ мешуштаем ку? Либос ба стиралкаи Аристон мегзаре, ба айнаи тай, тамоман эҳсосотон дига мешавад. Фаҳмиде? Анамидаже омадай дидем кадоми Мубассир. Рост аввал чихелози мон дига ҳақтан маҳсулотош аҷоиботай. Ссилкаи Greenway ватсапам да бинависед 919 ман Greenway шумода мефаҳмонам. Рӯзи якшанбе компанияи Greenway презентатсияи худша дорад, барое ки рӯзи 1 март официально открития мешавад. ҳама ҳамин ҳозир дар чизи сайти Догистонё бо дигар сайтода бисёртар ҳастанд. Бисёр руш ҳамин директори ҳамун калонҳои Greenway дар ҳамин компания атомӣ гузаштагиан. ҳатто директорои Америкаи ҳам хеле омадагиан, барои чӣ ки ҳақиқатан чӣ хеле хариду фурӯши, чӣ хеле ки условиёе ки дар компания атомия дар ягон компания нестан. Мегӯянд ку за двумя зайстан астан ду се компания медавӣ бе ҳичи мемоне. Як ҷора қапе иншоалло ки ба як ҷо мерасӣ. ин фикри ман. Воҳ гуфтан не ки Саида бо собуни сиёҳ сар мешувад. Не, мо Саидара ҳичи гуфтан нестем. Ҳамин шумо аз пеши хутон ҷанг наандозе. Мо ба ҳамун занак чӣ кор дорем? Мо як дӯстим. Мо даррав ҳамунро бояд шумо бидоред хуш кунед. Да компания дигар чӣ ба шумо имина ҳамун компанияра? Мумкин мо ягон компания дигара гуфтаистем. Вообще умуман дахл надорад. хушомадед шало, сози хубӣ? Саида зурай тонистай зато. Ман аз Саида мотивация мегирам. Ман фақат мегӯям ки вай тониста. Шумо представед ки не? Ай статуси пештараш ба ин статус гузаштан айта нишуд ки як занак наметонад. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Хушомадед. Созе не духтаракое чӣ хеле не Апайгулҷавон Хосият хонум чӣ хеле? Меша раҳмат дорам. Созе хубе? Ку сухан кунед. ҳамин нигоҳ кардам ҳамин хушрӯ ҳамин сухан кардесте бовар кунед. Дақл кунед история успехтона. Иам Фабели гуфтам атомия. История успех. Ман ҳамин реклама омадам ку. ҳамин рекламаи реклама ки буд? Реклама инҷа буд ба фикрам. Комментариёша хондам. одаме ки ҳамин заинтересовани да комментария хондан нағз мебинам. ҳол мана мешиносам намешиносам. Ман ширкати кор мекарде? Ман дар ҳамаи компаниё кор кардагиам. Ман дар ҳамаи компаниё кор кардагӣ. Ман ҳамин шум ки гражданство дора шума дар ҳамаи компаниё регистратсия кардагӣ будам. Дар ҳамаи компаниё кор кардагӣ будам. дар номи шум, дар номи акам, дар бисёр компаниё кор кардагӣ. Ман соли 2007 ё 8 буд дар Фаберлик эйване ягон ҷо намонд. Не ки мегӯм ку ягон компания ранги атомӣ осон надидум. албат ин гуфти ки хосият ин шаҳлоро гум ин гурги борондида ин на танҳо дар компаниё кор мекуна, ин бо бизнеси хонагӣ дошт. Ин тамоми ҳозир чӣ мега? ҳозир хонаш ки рафтам шаҳло мега Апиголҷон ҳамин маҳсулотҳои нест мекун. Дига ягон кор сару кор намекун, сарма вайрон намекун, фақат атомида мешинам. ҳамаша бурдум фурӯхтум. ин амир 23 феврал набуд? ҷои кор падаркачаву мадаркача кардум, ҳамашам бурдум додум. Рафт. Дидам Апиголҷон охи. ҳамуна мегӯям ки ин ҳамиха ҷонкане буд ки ман рафтум тамоми чиза нами хонаш медурой ку хостад. Меги магазина нами чизе фортобурук. Ай ҳама охи анами мо барои чӣ мегем дигар ширкатода кор накунед ки хонатон магазин мешавад. На самом деле то ҳозира дорум ба номи Аллоам як шкаф дорум ба номи Худо Апиголҷон дидо хуи кардам ша хали Апиголҷон хали шаълои чия
تمام چیزی هست. همه چی داشت. های کنیا بیست فکر که 20 روز پس خرید میکنی. وای فورا نه فورا تا که تو خرید میکنی ویا. باید 20 روز پس شامپو خرید کنی اساس. 20 روز پس 2500 فورا نه فورا تا 2500 خرید میکنی. با سالایی که ما با پاییز برای میکردم تاجیکستان نه و می در تاجیکستان هیچ دیگه بدو او خب پاپولار نبود ما با پاییز با خدا حالا ما هم ماشای فوتو گوگل میافتم دختر مال منتاج کرده است یه روز نصیبم این خونه را ویدیو میکنم و میپرتم هم ماشا که همه بیننده بسیار سوال شده است ما در به حد بسیار سوال شده است که در شکاف دوخیه اوخای دوخیه که خودم استفاده میبرم میسو یا خیلی دوخیه که معقولن ما دوخیه خود من خیلی نسام داری خرید میکنی آخی خاصیت میسونه در اتمی در 5 ماه یه بار خرید میکنی ما در 6 ماه میگی کو میگن نه خالی نیستای 10 بار میپرسن تا برای رجیستراسیون شدن و میگم می مردم رجیستراسیون 5 ماه فکر کن معقول نشید کار نکن البته کار نکن تو یگان کس مجبورم تو رجیستراسیون به پول رجیستراسیون میشی به پول رجیستراسیون میشی اینا چین در گروپ درو درباره محصولات فهم درباره کار فهم پروگرام فهم معقول شد خودت گو که من همه خرید میکنم با دستاب که تو تاجیکستان به پول با همینجا دستاب که تو تاجیکستان به پول همین هم با هسته چی محیو فوری تا کن نه فوری همین 6 ماه است کمپانی خودت رو ادالید میکنه تو یگام چی بای نمیتید این کمپانی تو پول دادم رزید نمیکنی گویی که من پریو کردم بردم رجیستراسیون کردم پول میگیرتن من خرید نکردم سوختم در اون کمپانی این کمپانی جای سوخت نداره یا که محصولات اتمی رم که گرفتی هیچ وقت باید در زمین نمیمونی برای که وقت قیمتی به قیمت باید در بلندی بمونی میگی این نرخ خریدم برای که این بیو چی پیش پوچا نمیده و میگی که این خریدم بیو احتیاط کنم و همه گفتی که به وقتش با هم محصولاتش استفاده میبری که پولا کم حیف میشه گفته برای که انمی معنی داره قیمتی به قیمت Конечно, просто آدم‌ها بسیارش آدم‌ها نمیفهمند ولی بسیاریشون نمیفهمند و فکر میکنن که در جنری اون کس مجبور میکنن من وقتی که این شرکت اتمی اومدم باور نکرده بودم خدمت میگم من همین رکلام اومدم من یک کامنتاری را خوندم همین نمره هم یه آدم نویستگی بود خیلی جمله قطعی اینترس نشید من نویستم زنگ زدم نه برداشتم مترو بودم دیلم قرار نگرفت خونه آمدم باز زنگ زدم نه برداشت بعد خودش گالش روی کرد که اپا گوده که مایده دارم گفتم آیدی کار فهمون من همین گالش روی کرد سرتیفیکات روی کرد گفتم خیلی فکر کنم رجیستراسیون شدم من خطا کردم که مرا کار نفهموندن ده از دخترها شکر کنن که این گروپای کاری داریم این میفهمونیم این قد مثال ویدیو میکنیم وقتی ما اومده بودیم خیلی چیزا نبود با خدا نبود مرا با استرکتورم هم خیلی بزیب ساختگی بودن که تگ هر یه آدم دم هم موجود پرتافتگیان خشتاوروما دختروما باید میکنن 400 آدم رجیستراسیون کردگیم و در هی پایان اکم رجیستراسیون کردم این اکم موجود یا لیکای دو لیکای گرفت دخترش سیلفی نه های کارا پیش برده است من پروسه فهموندم ایدی کار گفتم من کمیسیون گراجدان استفاده داره دخترش گفتم کار کن همینجا پول دارم من وقتی که پولای شما گرفتم کو وس خش تاوری ما اومد من وقتی خش تاور ما به اتمی دعوت کردم کو همه شاد کس کردم گفتن دفک با هر ماه جای پول داریم 250 سوم خرید میکنیم مردم میگم خرید نداره با خدا باور نکردم بعد همین من گفتم میخوای باور نکردم گرفتم انشالله باور میکنن انشالله آزی امین اپیدل جهانم جای گپی که میگن کو خشت اورتا دعوت کن میسو خودت یا تیکنان یافتی میسو یک راه آسان یافتی یا خشت اورتا دعوت کن که همین کار نمیسال همینورن چخه همین خود ما میسال ده کار کنن پول یوان میسال زندگیشون پیش رو کدام زنه کنه میفوره که دکیسش پول باشه لوبوی زنه که میفوره ما وقتی گفتم نه می فابلیک مونداشتیم می ایونش مونداشتیم با میری کیب رو اومده تاجیکستان خط کس کردن من میگم که آدم‌ها زیق میشن آدم نداریم ای مردم زیق نشویم برای آدم ما 3 ماه 17 آدم داشتم 3 ماه بعد می کمتر اومدم دلشاد برآمد کمتر می چند داد گولس پرتوف کمتر تبر برات کردم ایمی 17 آدمم یک روز همکار ما رجیستراسیون کردم روز خودش 170 آدم آورد یک آدم 170 آدم آورد باور میکنی اپگل جان خیلی نظر با شکر خدا همین یکی در کلام زد شوما گفتم واه ما همین شوم داد تا دستش 300 400 آدم ای
چی به من شوم داد دیم دست نمیکشم من شوم دادم ماه 8 август دیم لینیا شک شدم این از سیم برای که اولیکاش سنیمت میکنم ولی کارتاش بجا کدا گشتای پگا نصیب کداگی باشم میرم سنیمت میکنم با ویدیو میکنم کی بینند دخترو کی اتمی پول داره مادام یک голос партофтане اتمی پول نداره اتمی دایچکا پول گرفته نمیتونه کی میگه شویما پرستوی تاکسیستای نما دنگلی گپ میگم شویما تاکسیستی پرستوی پاسپورت داره самозайняти داره تمام компания میخواد خودش 6% خوشرو سنیمت میکنه حقش میگیره موندگیش خدا کارتات میپرتوє شویما سپو 6900 محکم شده است ای 6926 сум 6500 сум тоза гузашта исташа ҳар рӯз сешанбе ягон ҷои дуруғш нест ягон ҷои чизш нест иншоаллоҳ насиб пага оддӣ хел мерам снимат мекунам касе ки кор намекуна амихе ба дили пур биен кор кунен ягон майда ҷои вайш нест гуфт як хосият ки ягон ҷои сӯхтанаш неста насибо ҳаку вохирия да грозния иншоаллоҳ иншоаллоҳ ҳамин кадом маҳсулот истифода бурдагӣ кадом маҳсулотша беҳтарин ка тавсия дода метунӣ ман якум шампуноша куҷоша кадом шампуно чизиш кадомаш хуби омада анам шампуни скалпияша гирифта будам якум бор қати сприлин хӯрдум ҳамин хе мекардам мӯҳам қавза мереха пайгалҷон бовар намекунӣ ку мӯи мара дид чиқи дарози ғавсай мӯҳ мерехт ба ҳамин скалпера сар кардам хӯрданша баъд отсаи арбат ман отсаи арбат бисёр мерам обучениёда ҳамуҷода на 3 моҳ шуда буд кор кунем ҳамуҷа аз ана гуфт ки ма гуфт амихе гуфт баъди сеюм фарзандам гуфт кал шидум гуфт анами сприлин гуфт ма 4 вайша хӯрдагиюм 4 пачкаша гуфт хӯрдум мӯҳша нишон дод ку ҳайрат дамондам ранги мӯҳи гудакай ба гуфт ки ман ҳами скалпия қатӣ шуштум ба абсолют қатӣ шуштум ҳами гапа гӯш кардаму омадам сразу сприлинша заказ кардам хӯрдум сприлина қатӣ шампун хӯрдум худо ба шукр вообще мӯҳам намереза ки мӯи ман қавсай бо мӯҳ ман зард мекунам вообще мӯҳ хали мешикаст мерехт ҳам хел шудагия ҳамин спрей ки бисотаргӣ дар гурӯвай дар ҳамин ва ё озиф мемонад дар бораи ҳамин мӯи сар спрей фоида мекунад ё шампун хуба ё спрей хуба кадомеш ба фикри ту фикр ҷавон ами дар ами ҳамаи видео ба фикр ами шуйма ҳастай ман шума дар тикток дидум як рӯз омад гуфт ҳайвон дафша гуфт ҳайвон хума дар тикток дидум гуфтам ки медона ки шуймаи шуйма хича бечора дар тикток дидай ина сурат гирифтум гӯша маҳкам кардаги буд ами сари шуймара диден чӣ мӯҳ бироварда ки 15 сол буд ами мӯҳ надошт кепка мемонд натури сараш мӯҳ бировард ҳами хе дроз мешаванд кӯи ба мошинка пас мекунам ман намемонам ша ба лезва бигира наги мегӯм ки оли дар кора моҳот ҳами хе моҳош дроз шуд ами спрей шапид лекин шуйма ҳам сприлин хӯрд ҳам женшен хӯрд барои чӣ ки чиқа ховолу шуда ами шофёр чӣ хелай мегуфт ки дар ами сари рул мешинам хов мегира ба ами женшени хунсандам гирифтем ша сприлин хемахим анами спрея шапид ба худо моҳошуна як моҳ да ман бировардагӣ партофтагим да группаи универсалам партофтагим бо гуфтагим ба овози худам ки эй духтаро инами шуймаяй инами шуймай ма ягон чи паноҳ намедорум инами шуймай бо дугонаи урусум шуша сурат гирифт мо шамқа гуфтум эй не надо не верю гуфтум биё шушами говорит кардем қати занаш дукаса як моҳ истифода бурдум намои сари шуй ваям партофтагиюм ваям ами спрей кадай сприлин хӯрдай ман ашод спрейш не ки гап надорум пайгалҷавон ами бовар кунӣ ку ами спрейшда просто ман гап надорум на самом деле маҳсулотош беҳтарина инами вайша гидросияния ку набор озиснимат кардаги на продажа ба номи худо ку ман ами 10 та набор заказ кардагиюм ман то ҳозира дорум набори ҳавая вай барои чӣ фоида кардша ман яке ҳава истифода набурдам вай барои чи хуби ман якташа истифода бурдум якти дигаша истифода набурдум не вай анаму тонершай ку ампулашай ампулай кабуд инама ҳар шаво бозӣ мекунам даструма мешум пенка қати анами ампулара мегирум ами ампулаша мегирум дар рум ами хеле чӣ мекунам намешакиваям хеле мекуниву рутай хеле чап ба даст мезани ки амо дарини ампулай хеле вай дора ку пептид меган пептидои сафед дора ҳавай дар рӯи одам мекафа ку даста хеле анги массаж мекунӣ хеле даста хеле дар руд мешапӣ
ҳавай пиптито мекафан дар руд кор мекунанд. Ҳам доғ меравона, ҳам сухтагира мегира афтода, ҳам доғи рӯра меравона, ҳам таҳти рӯра хушрӯ мекунад сафед. Камтар мести руд ранги килёнка ку ҳавай дар руд қоқ мешахе мегира. Хеле даъва таҳуи мекунӣ ку мефаҳмӣ ки хеле руд карах шид, пӯсти руд таранг шид. Ам хеле даъва таҳуи мекунӣ мефаҳмӣ. Баъд кремша мекунам. Ами креми гидроосиянира. Кремша мекунам, саҳар мешӯи рӯтаку мегӯӣ ки шуштан гирим, руд мулоимак меша, мегӯӣ шуштан гирим. Аку то охира намешӯи баъди ами кремаш. Ма авая дуюм сеюм ампулаша истифода бурдистам. Авая паста яъни истифода Не, гирифтам якташа бурдам, ҳар душа истифода набурдам. Дар инҷа савол омадае ки манам ҳамун мереза чанд пул заказ кунем. Мана инҷа дар номерои рӯи экран нависе оиди маҳсулот ё дар бораи кор оиди маҳсулот мегӯяд мефаҳмонем то на. Инҷода чанд намур чӣ дора, шампуно ҳастай, мана чӣ ҳастай, спирулин ҳастай, спрей ҳастай барои мӯи сар, ҳамун чӣ хеле ки барои шумо мувофиқ мебиёд, мо ҳамонро дар шумо пешниҳод карда метонем. Баъд Конечно. аку бо иҷода инҷа дар бораи бефарзандӣ. Салом алейкум. Спирулин хуба ё хемохим барои бефарзандӣ? Апай Фотима ди чӣ навистаем? Мегӯям ки салом, Умед Қодири, спирулин хуба ё хемохим? Ҳар душам хуба. Ҳар душам хуба. бисёр вақт мешавад ки як спирулин витамини С фоида карсода бисёри одамро. Як хелеш мешавад ки як хемохима хӯрда ҳамихистон. Акун вай ҳар кас организмаш ҳар хелай. Ҳамдили. Не, беташвиш. Касе ку барои ойликаш чӣ мекунад, беташвиш. Ман ба худо намедонистам ки хали мара гуфтанд ки ННН Россия дори регистратсия кардан. Мали гражданство надорам. Мара гудаком доранд, айни гудаком аку месупурам. Регистратсияш менен қатиб ба худо ман ҳамин дани корам пеш бурдестам. Ман нафаҳмидам ки пулша гирифта намешавад. Инҷа мегӯям одамо ки апай Фотима наста ки я намуд апай Шавло дар бораи ойликаш гап зади ки ҳамаи навистан монд. Охир ба ман ростша мегӯ, мара чӣ зулм омада дурӯға мегӯм. Ман агари атоми пул намедошт ку ман ба худо кунем просто барои худам мехардам, истифода мебурдум. Ман на дар фикри каналкушоӣ мешидум, на дар фикри рекламакунӣ мешидум, на дар ҷустуҷӯи одам мешидум. Лекин натури пул дора. Натури пул дора. Қатъан пул ҳаста, пул кор мекунӣ, лекин ба ҳамин қонуни қоидаи атомӣ худаш карданаш дар кор. Ҳақиқатан кадоме ки дар мана сайти российский регистратсияш регияю ҳадди ақаллан чӣ дора, РВП дора, ИП кушода метавона, пулша любой вақт снимат карданда осон метавона гирифта. Любой ами ИП мекушоӣ, ИП 6% снимат мекарда. Ина мисол шимада якум ойлик омад, ман ҷа видео кардагим дар канали ман ҳастай ку ойликои атомиро гирифтем. Соат 12 шаба ку хумон дар ҳайрат монем хеле. Бе гуфт накуш Света гуфт пул омада карта омада. Гуфтам чӣ хали? Нигоҳ мекунем денежный вознаграждение 10,000 чанд сум омада. Уже сразу ҳисоб кардам, кабинетша дидум, карташа дидум, ай 10,600 рубл снимат карда. Худаш налогша снимат мекунам самазани 6%ша, мондагиш мегзара. Ман вақте ки ойлик гирифтум, дар дасти шуймада як дастуш 474 одам буд, ё 477 кас буд, дар дуюм дасташ ба номи худо 8 одам буд. Ман ойликои шума 10,000 снимат кардагим. Дар дуюм линияш 8 одам буд. Ман 8 август дар Тоҷикистон будум, яке дар калам зад, дуюм линияша кушодум. Ай Тоҷикистон омадам 20 август, 10 октябр ман ойликои шума снимат кардам 10,000. Ман 8 одам буданам тарафи дастишум. Я тарафш 500 одам, я тарафш 2 миллион меша, я тарафш 0 буд. Ман снимат кардам, гуфтам ана ки ҷа пул доштай, ана ки ҳақиқатан да пул доштай. Ҳозир ман вообще худам нигоҳ намекунам, ман худам дар болоюм, ойликум 107,000, 110,000 нигоҳ намекунам ойлики худам. Фақат дасти шума пеш бурдистам. Барои чӣ ки шум гражданство дора ойликира гирифтестам. Ман амалия мегӯям ки камтар амида шум да кор кунам ки ами духтаро мисол бовар намекардагиё, бовар кунанда. Албатта. Зиқ нашавед. Ки зиқ шида? Чӣ ба зиқ мешавед? Апай хосият куҷое шуд? Кас нест апай хосият куҷо шуд? Не, хосият дар Тоҷикистон ки маълум вай буромад, худо медонад ки дар Тоҷикистон свет мемора ку мумкин светошон мурдагист ё гом чиша бошад, связ сустар меша. Ҳамин сабаб вай мекунад.
خیر توی روزاشتا جان جگرو خامی قدر افیر کردیم امروز یک بار کردیم دویم باره افیر ما انشالله هر روز کم کم میکنیم نمیدونم از چی سبب باشه که تلفن من انا مثل گرم شده با هم چی ضرر مونک در تلفن گپ زیستم همه خیلی که بسیار چیش دست به ارتش این تلفن در زور میبود چی خیلی هست برای من هر روز کم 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 خیلی افیر کرده در باره محصولات اتمی در شما ما معلومات میتیم کسانی که در کمپانی اتمی میخوان کار کردن همکاری کردن در نمره روی اکران من نویسید اویدی محصولات اویدی کار اویدی چی معلوماتی درباره همینا ما همشه در شما میفهمونیم ان شاء الله مرحمت کنید کسی چیزی میگه نمیگه با جای شما باشون باور نمیکنم برای اینکه من خودم آدمی زنده اجا کسی نیست که اپای شغل شما چند ساله خدا با شکر هزاران بار شکرانه اینمی ماه ایونده 42 ساله پر میشم 42 ساله را پر میکنم قدم 40 میزنم اپای جان نصیب ان شاء الله برای نوای گفتنیم که دخترها اگر مثال باور نمیکنین آدمای تاجیکستان میگه ای دروغه پول گرفته نمیشه اینا من آدمی شاهد زنده کی من در مسکو زندگی میکنم اینا ما اولیکای شما گرفته استم نصیب ان شاء الله اینا با داکومنت ها ساز شوه اولیکای خدمت بگیرم با ویدیو میکنم همش نشون تو میتیم که شما با دل پر کار کنین یعنی همه کسی که کارگره بیاین با دل پر کار کنین مثلا که مجبوری خرید همیش زورایه اپای جان همی کمپانی همی 1000% همیش خوبه که خرید مجبوری نداره یکمش دویمش که بلاد نمیسوزه البته اینجا در بال نمیسوزه از وانی غلطه نمیسوزه روی که این خیلی دیگر شرکت ها در میموری کار میکنی آخرا در 10 بالا یا 15 بالا زور نرسه خریدن یا 7 بالا همه مهنتی کردگی دیگه پول میشه اینجا این خیلی نیست تو بالی تو با بال تو گوری نسا یک بال دو بار اویلیگ میگیری شما یک بار استپ محکم کردن میگیره یک بار دیگه اویلیگ کمپانی میتیتونه اجایی باور کنی اینجا جای سوخ نداره حقیقتا با یک چیگم پولش با برکت محصولاتش با برکت ان شاء الله که با شفاعت فایده میبیوره کسانی که نو اومده تو همه تو خوش آمده میکنم نوری دیده تو جسد ان شاء الله که همه شما دوست ان شاء الله رحمت خداوند زنده باشیتون رحمت برای سخنهای نیکتون هم به همه شما موفقیت و خانم ان شاء الله هر کسی هر مراد و نیتای نیکی داشته باشه به همین مراد و نیتای نیکی در کمپانیاتون میومده باشه خداوند کریم به مراد و نیتای نیکتون برسونه زنده باشید خداوند کریم خیر شالا جان امروزش چی کنیم بسنیم انشاءالله با همه هر روزه کم بگانی ها همه خیلی افیر میکنیم چی گفتی؟ نصیب انشاءالله چی بانیم؟ زنده باشید زنده باشید رحمت خداوند